Салом дӯстон, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ бо воситаи телефон. Силка барои бозӣ ва промокод вақте регистрация мекунед ба шумо 12500 танга метавад дар поёни видео мешавад. Ва мо ҳам бозӣ мекунем ва мода пул мегзарад. Ва мо ҳар як раундша мегзарем. Барои ҳар як раунд мода дополнительный пул мегзарад ва рекламамо нишон метавад ва вақте реклама нишон дод бо пул бисёртар мегзарад. Ва ин ҳама бозиро гузаштам ва инҷа мода 15 танга гузаштаг ва ҳам бозӣ мекунем. Инҷа танга кор мекунем ва тангаҳоро бо пули ҳақиқӣ алиш мекунем. Ва дар инҷа медурем ва дар инҷа мо пуломонро метавонем дар кашлоки юта, биткоин, эфириум, USDT бигирем ва минимал каш бошад $10. Ва инҷа эфириумро интихоб мекунем. Дар поён бошад. Дар инҷа менависем адреси кашлокмона ва визраро интихоб мекунем. Агар $10 кор кунем ва пул дар баланси мо мегзарад. Ва настройкада медурем ва дар инҷа бошад реферал кода интихоб мекунем ва дар инҷа реферални рақами боло UR product referral code ҳамира менависед дар ҷое ки enter your friends referral code ҳаминҷа менависед ва claim интихоб мекунед ва шумо 12500 танга кор мекунед. Ва ҳамин силкаро дӯстотонро раёя мекунед. Вақте дӯстотон ҳамин рақамро задан IMI ва шумо айхтона дига хел рақамҳоро нишон метавад. Вақте ки дар ҷои ҳаминҷа навистан claim интихоб кардам ва 12500 танга дар баланси вайро мегзарад. ва дар инҷа бошад настройка дар language интихоб мекунем ва дар инҷа забонҳо ҳастанд ва кадом забоне ки мисол мо мефаҳмем ҳамон забонро интихоб мекунем ва ман забони русиро интихоб мекунам ва приложение ба забони русӣ мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.